салом алейкум, бо шумо ҳастам хухшинос Ширин Ибронова. мавзӯи имрӯзаи ман дар бораи гирифтани вид на жительство. Ҳамин ҳуҷҷате ки дида истодаед, ҳамин ҳуҷҷат вид на жительство аст. Ин аввал муҳлаташ 5 сола буд. айни ҳол аз 3 декабри 2019 сол дар асоси қонун тағйироти иловаҳо ин бемуҳлат шуд, яъне без срок шуд. нафароне ки ин ҳуҷҷатро гиранд бемуҳлат без срок, яъне ки метавонанд дар Русия зиндагонӣ кунанд, кор ва фаъолият кунанд. киҳо вид на жительство гирифта метавонанд? нафароне ки РВП доранд. РВП дар асоси квота, дар асоси дипломҳои Русия, дар асоси ЗАГС ва ғайра РВП доранд. яъне 8 моҳ гузаштааст аз гирифтани РВП. онҳо ҳуқуқ доранд ки ҳуҷҷатҳои худро чӣ хеле ки дар РВП ҳуҷҷатгузорӣ ҷамъ карданд, ҳамин хел ҷамъ карда ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани вид на жительство супоранд. ва зиёд инсонҳо савол доданд ки зан ё шавҳари онҳо шаҳрванди Русия аст, кӯдакони ноболиғ доранд, онҳо низ шаҳрванди Русия ҳастанд. чунин шаҳрвандон метавонанд ки аз рӯи кӯдаки ҳамун ноболиғшон баъди РВП метавонанд ки ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани шаҳрвандӣ гражданство супоранд. вид на жительство нагирифта метавонанд ки шаҳрвандии Русияро гиранд. ин ихтиёр дар онҳо. нафарони зиёд савол доданд ки оё мешавад ки мисол гражданство нагирему баъди РВП, яъне кӯдаки хурдсол дорем, шаҳрванди Русия аст, мехоҳем аз рӯи ҳавай шаҳрвандӣ нагирему вид на жительство супорем. албатта ба саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам ки ин ихтиёри шумо аст. агар шаҳрвандии Русия нахоҳед, метавонед ки ҳуҷҷатҳои худро баъди РВП ба вид на жительство супоред ва муҳлати гирифтани вид на жительство 4 моҳ аст. агар ки кӯдаки хурдсол доред, шаҳрванди Русия, хоҳед ки гражданство гиред, вид на жительство наспорида, шумо ҳуқуқ доред аз рӯи анамо кӯдаки ноболиғ якбора шаҳрвандии Русияро гиред. ва нафароне савол додед ки вид на жительство гирифтан пас баъди чанд вақт бояд регистратсия кунем. вақте вид на жительство гирифте шумо 7 рӯз муҳлат доред. муддати 7 рӯз агар регистратсия накардед дар ҳамин вид на жительство, шуморо штраф мекунанд, ҷарима мебанданд. бояд муддати 7 рӯз шумо регистратсия кунед дар ҳамин вид на жительство. ва саволҳо доданд ки вид на жительство қати чӣ имкониятҳо дорем? вид на жительство қариб ки ба монанди шаҳрвандони Русия ба ҳама чиз ҳуқуқ доред. ба монанди шаҳрвандони Русия. масалан гирем гирифтани нафақа, муолиҷаи бепул, масалан дар беморхонаҳо хоб рафтан, табобат кардан ва ғайра. бисёр имкониятҳо ҳаст. ман метавонам дар дигар видеоам ба шумо ин мавзӯъро матраҳ кунам. ва нафароне ки агар шаҳрванди Беларус бошанд, буданд нафароне ки дар Беларусия шаҳрванд ҳастанд, онҳо мехоҳанд ки шаҳрванди Русия шаванд, онҳо РВП нагирифта метавонанд якбора омада вид на жительство гиранд. онҳо ин имкониятро доранд. саволҳо шуд, баъзе шаҳрвандони Тоҷикистон дар Беларусия шаҳрванди Беларус ҳастанд, мехоҳанд ки шаҳрванди Русия шаванд. ба саволҳои шумо чунин ҷавоб. ва ҳаминро бояд ба шумо гӯям ки муҳлат 4 моҳ аст. вақте ки агар рафтед, шуморо вид на жительство додан, регистратсия мекунед. агар ба шумо надодан, шумо талаб кунед ки қарор тиян, решение тиян, отказ. ҳамун вақте ки отказ кардан, рад кардан, асосро ба шумо хатӣ пешниҳод кунанд ва шумо донед ки дар кадом асос шумо вид на жительство нагирифтед, надодан. агар ғайриқонунӣ шуморо отказ кардан, метавонед аз болои ҳамун қарор ба суд муроҷиат кунед, яъне ки кори худро пеш баред. агар камбудӣ аз тарафи шумо бошад, метавонед ислоҳ кунед ва аз сари нав боз супоред. нафарони саволҳои зиёд доред, марҳамат дар комментарияҳо дар поёни видео нависед. ман ба саволҳои шумо тезтар ҷавоб медиҳам. нафароне ки ба воситаи телефон, имо, ватсап ва ғайра сообщени паёмак равон мекунед ё галасавой савол медиҳед, ман имконияти тезтар ҷавоб додан надорам. фақат ба саволҳои шумо метавонам ки аз ҳамин комментарияи видео дида тезтар ҷавоб гардонам. нафароне хоҳед ки видеои ман пурра ба шумо автоматически равад, сари вақт равад, обуна шавед, подписат кунед. чӣ видеое ки ман мекунам дарав ба шумо меравад, шумо мебинеду истифода мебаред. нафароне ки мебинед, метавонед ки фиристонед ба дигарон, падилитса кунед, то ки дигарон низ истифода баранд. ба шумо ин як савобе мерасад. дар амони худованд бошед. бо шумо буд ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. ман дар поёни видео боз комментария менависам. метавонед он комментариеро пурра хонед, зиёдтар мефаҳмед. дар амони худованд бошед.